дар ҳамон вақто дар ҳақиқатан одам як тарс кади кор мекарданд, ҳама ҳаяҷони тарс гирифтагӣ буд. но ҳамин бошадам занҳои мо ба ӯҳдадорӣ гирифтанд ки ҳамон вақт барои халқу мо, барои ватану мо каме бошадам арзандаи худро гузорем, саҳми худро гузорем. Мадина Каримова аз фаъолияти соҳибкориаш дар соли 2020 бо эҳсосот сухан мекунад, зеро хавфи қатъи коргоҳаш ба миён омада буд. Вай 4 сол қабл коргоҳи дӯзандагиеро бо номи Амир дар ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд ифтитоҳ намуд. 60 нафар занони хонашин, ки дар зиндагӣ ба мушкилоти иқтисодӣ дучор гардиданд, ба кор ҷалб кард. онҳо барои чорабиниҳои фарҳангӣ пироҳанҳои гуногун, инчунин сару либоси корӣ медӯхтанд. аз ин ҳисоб зиндагиашонро пеш мебурданд. аммо баробари қатъ гардидани тамоми чорабиниҳо бар асари COVID-19 коргоҳ ба муаммо дучор гардид. набудани талабот ба маҳсулоти истеҳсолӣ, беҷои корӣ мондани занони оилаҳои эҳтиёҷманд, қарздорӣ дар назди бонк барои харидории таҷҳизоти дӯзандагӣ аз мушкилоти аввалин дараҷаи соҳибкор маҳсуб меёфт. соли 2020 сари сол ки дар ҳақиқатан иқтисодоти саноати мо суст шуда рафт, бозорҳо сахт шуданд, корхонаҳо бисёришон сахт шуданд, маҳкам кардан, карантин буданд. но мо ҳаракат кардем ки ҷои кориҳомро нигоҳ дорем, чунин ки дар мо занҳое кор мекунанд ки шароити иқтисодии оилавиёшон нисбатан душвортар. барои ҳамин инҳо худошонам хостанд ки кор мекунем аз чӣ ки буҷети оилашон асаби корошон буд. муваққатан қатъ намудани фаъолият роҳи ҳалли мушкилот набуд. Мадина ба хулосае омад. бояд маҳсулоте истеҳсол намояд ки ба талаботи замон мутобиқ бошад. моҳи майи соли 2020 дар авҷи пандемияи COVID-19 коргоҳи дӯзандагии Амир ба истеҳсоли ниқоб ва корҷомаҳои махсусу тиббӣ оғоз намуд. дар он шабу рӯзҳо талабот ба ин намуди маҳсулот беандоза буд, зеро то ба имрӯз ин номгӯй аз дигар давлатҳо ворид мегардиданд. баробари баста шудани марзҳо воридоту содироти тамоми маҳсулот душвор гардид. фармоиш ба маҳсулоти истеҳсоли ин коргоҳ рӯз аз рӯз бештар шуд. оғози кор дар як шабонарӯз то 200 адад корҷомаро медӯхтанд, лекин бинобар афзудани талабот иқтидори истеҳсолӣ дар 2 баст ба 1000 адад расонида шуд. ҳамон 1000 ададе ки мо дар як шабонарӯз мебаровардем, ҳамон ҳам намерасид ҷош биёде. сони баъд мо дар ҳамин ҳолат дар 2 баст кор кардем. бо як ҳамон вақт проблемамо ҳамин буд ки бозорҳо маҳкам буданд, ашёи хом норасогӣ мекард, нархҳое ки пештар ҳамон мефурӯхтанд дастрас буд, қимат шуданд. мо ҳатто ба районҳои дурдаст, масалан Истарафшан, ҳамин районҳо рафта ҳамон ашёи хомро дастрас карда меомадем бо нархи қимматтарин. фармоиш ба корҷома ва ниқобҳои истеҳсолии ин коргоҳ ҳатто берун аз вилояти Суғд низ қабул мегардид. танҳо дар як моҳи фаъолият беш аз 50 000 адад ниқоб ва 8 000 корҷомаҳои тиббӣ занону духтарон дӯхта ба беморхонаҳо супориданд. айни замон 2000 адад барои захира низ дар коргоҳ нигоҳ дошта мешавад. дар он лаҳзаҳо ҳифзи саломатии кормандон дар ҷои аввал меистод. заноне ки синашон аз 60 боло буд ва ё дар хона нафари бемор доштанд, ба фаъолият ҷалб нагардиданд. барои бехатарии корҳо мо албатта ҳамон вақт ҳаракат кардем нақлиёт ташкил карда ҳар якти инҳоро то ҳамон ҷои зиндагӣ мекардгашон буда бо аз ҳамон ҷо гирифта омада инҳоя эҳтиёт кардем. баъд ҳар 2 рӯз ба як бор ҳамихел карда мо эпидемстансияи ноҳияки шартнома доштем, омда безарар гардонда мешуданд. бо аз тарафи вай ҳар рӯз 2 соат 3 соат ба як бор мо ҳамин инҳоро безарар карда, цехҳои тоза карда, ниқоб барои ҳамин инҳо, маҳлулҳои антисептикӣ ҷорӣ намуда ҳаракат кардем инҳоро эҳтиёт кунем. дар 2 цехи дӯзандагӣ 30 нафар занону духтарон дар 2 баст кор мекарданд. яке аз онҳо муҳаббат мебошад. он лаҳзаҳои душворро вай то ҳанӯз бо дидаи тар ба хотир меорад. одам биёд гира мебиёд, ҳамон ҳолато албатта вазбин буд. мо дар ҳамин шароит нигоҳ накарда кор кардем. агар мо занҳо дар хона мешидем, албатта зарири иқтисодӣ мешуд.
дар баробари коргоҳи Амир дар вилояти Суғд 15 адад корхонаҳои дӯзандагӣ дар давраи пандемияи COVID-19 самти фаъолияташонро дигар карда истеҳсоли корҷомаву ниқобҳои тиббиро ба роҳ монданд. зеро якбора паҳн гардидани бемории COVID-19 боиси норасогии корҷомаҳои тиббиву ниқоб ва гарон шудани арзиши он шуд. барои коргоҳҳои хурди дӯзандагӣ дар корхонаи насоҷи Хуҷанд матои махсус истеҳсол карданд. ин имкон дод ки корхонаҳои дӯзандагӣ маҳсулоти мувофиқ ба талаботи тиббию санитариро омода намоянд. дар ин давра дар вилояти Суғд зиёда аз 5 миллиону 215 ҳазор ниқоб ва 9531 адад либосҳои махсус истеҳсол гардид. имрӯз мутахассисони тоҷик тавонистанд ба меъёрҳои байналхалқӣ ҳамин ниқоби махсуси тиббиро истеҳсол намуда зиёда аз қариб 5-6 миллион дона ба воситаи тайёра ба Италия ба Аврупо имрӯз мо аз Тоҷикистон аз шаҳри Хуҷанд содирот кардем. бо дар назардошти вазъи эпидемиологӣ талабот ба маҳсулоти безараргардонӣ низ афзуд. наздик 10 коргоҳ дар шаҳрҳои Хуҷанду Гулистон, Бӯстон ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ки бо истеҳсоли спирт машғул буданд, сехҳои иловагиро ташкил карданд. яке аз онҳо ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Сайҳун мебошад. ин коргоҳ бо ҷалби 30 нафар мутахассисони маҳаллӣ ба истеҳсоли антисептик шурӯъ намуд. тибқи шартнома маҳсулоти истеҳсолии онҳо ба муассисаҳои соҳаи тандурустӣ ва дорухонаҳо дастрас гардид. бо ворид намудани технологияи нави истеҳсолӣ фаъолияти ширкатро боз ҳам мукаммал намуда ҷиҳати афзун намудани иқтидори истеҳсолӣ ва таъсис додани ҷойҳои нави корӣ фаъолияти худро ба роҳ мондем. хатҳои нави технологӣ барои истеҳсоли маҳлули антисептикӣ дар ҷамъият фаъол карда шуд. фоидаи соф гарчанде соҳибкор Мадина Каримова дар соли 2020 ба даст оварда набошад ҳам, лекин вай тавонист бо дигар кардани номгӯи маҳсулоти истеҳсолиаш ҷойи кориро нигоҳ дорад. коргоҳашро аз мушкилоти молиявӣ баровард. пардохтҳои гуногунро вобаста ба фаъолияти соҳибкориаш саривақт супорид. рӯзҳои вазнин дар фаъолияти қаҳрамони гузориши мо паси сар шуданд. мушкилоти гуногун бошад, оҳиста оҳиста бартараф гардида истоданд. имрӯз аллакай фармоиши номгӯи гуногуни маҳсулоти дӯзандагӣ дар коргоҳаш рӯ ба беҳбудӣ дорад.